Салом мардуми тоҷик муҳоҷиро, мардуми озодихоҳ, имрӯз мехостам дар бораи муллоҳои ба ном тоҷик, муллоҳои қавми хуталон, муллоҳои лулӣ, муллоҳои сиган, муллоҳои қавми хуталон, муллоҳои клани эмомалӣ дар бораи ҳамин одамо суҳбат кунам. ҳамин муллоҳои тоҷикистон, ҳамин муллоҳои ҳамаи гӯшаи канори тоҷикистон, ҳамин муллоҳои ҳамаи минтақаҳои тоҷикистон, ҳамин одамо чӣ мақсад доранд, ба фармони кӣ кор менанд, фикри киро дар байни ҷавонон, дар байни ҷомеа, дар масҷидо, фикри киро хостаи киёро пропаганда менанд, фикри киро дар байни ҷомеа паҳн менанд. Ҳамин одамо хизмат менанд ба Эмомалӣ Раҳмон, ба ҳукумат, ба клани Эмомалӣ Раҳмон, ба оилаи Эмомалӣ Раҳмон, ба Рустам Бозода. Ҳамин ба ном муллоҳо чӣ мақсад доранд, чӣ вазифа доранд. ҳамин муллоҳо беҳад бисёранд дар ҳамон тоҷикистон, дар ҳама гӯшаи канори тоҷикистон беҳад бисёранд. рӯз то бега ҳамин одамо, мардуми тоҷик аз дину диндорӣ гап мезананд. кори ино ҳамин фақат дар байни мардум таърифи ҳукумат, таърифи президент, контроли мардум ё ҳамин фикри ҳукумата дар байни мардум паҳн менанд. ҳамин хостаи ҳукумата, хостаи давлата дар байни мардум пропаганда менанд. ё мақсад ки муллоам нестанд, ё мардуми тоҷик ин ба ном муллоҳо оратор, актёр, ҳамаша дар назар надорам. ҳамин ба ном муллоҳо, ба ном тоҷикон 90% лӯлияи клани Эмомалӣ, клани хуталон. ҳамиё шумо аҳамиятие ки худшона беҳад диндори сахт мегиранд. коршон фақат ҳамин шукргӯӣ, ҳамин таърифи ҳукумат, таърифи ҳамин Эмомалӣ, таърифи ҳамин давлати тоҷикистон, таърифи ҳамин хештабори Эмомалӣ, таърифи ҳукумат. ҳамин ба ном муллоҳо беҳад худшона одами диндор, беҳад худшона ба тавфиқ мегиранду мардуми тоҷик як бор дар ҳамин бораи мушкилӣ ҳамин мардуми тоҷик ҳамиё сухан намегӯянд. ҳамин шумо аҳамият наметиҳед, ҳамин чӣ ба ҳамиё дар бораи мушкилии ҳамин давлат, дар бораи бадбахтии ҳамин миллат ҳамиё як бор сухан намегӯянд. Дар бораи ҳамин сарсонии ҳамин миллат, дар бораи ҳамин бадбахтии миллат, дар бораи ҳамин дарбадарии ҳамин миллат ҳамиё як бор намегӯянд ки барои чӣ ҳамин миллат дарбадарай, ҳамин миллат ай ватан беватанай, ҳамин миллата дар ҳамин рӯи дунё тамоми миллатҳо истифода мебаранд. Як бор ҳамин ба ном муллоҳо, ба ном ҳамин диндорҳо як бор намегӯянд ҳамин мушкилии ҷомеа. ҳамин муллоҳо як бор намегӯянд ки чӣ ба ҳамин миллати мора, ҳамин мардо заномона, тамоми миллат истифода мебарад, қувваи коришона, таншона, чӣ ба ҳамин гапҳоро як бор намегӯянд. ай марду ай мардигарӣ як бор ҳамиё сухан намегӯянд мардуми тоҷик. як бор ай мушкилии ҳамин ҷомеа сухан намегӯянд. як бор ай ҳамин дарбадарии ҳамин миллат, як бор ай мардию мардигарӣ, як бор ай ҳамин саргардонии ҳамин миллат ҳамиё сухан намегӯянд. ҳамин коршон фақат ораторӣ, коршон фақат актёрӣ. худшона беҳад одамои худотарс, беҳад худшона одамои
малой диндори чихел бигӯм дар байни ҷомеа хичуна одамои худотарс одамои диндор мегиранд ки дар ҳамо минбари пайғамбар минбари пайғамбари худо истода мардума фирёб доранд мардуми тоҷик ё ҳамо минбари пайғамбар истода рӯшон сирх намешаванд мардуми тоҷик ё дурӯғ мегӯянд шуморо ҳамин пропагандаи давлату пропагандаи ҳукумата рӯстовега дар гӯштон мехонанд дар гӯштон лапша кашод менанд мардуми тоҷик ё устовега коршон таърифи ҳукумат коршон таърифи давлат як бор намегӯянд ҳамё ки чӣ ба иқа ин миллати мо бадбахта як бор ай ҳамин мардигарию ай ҳамин мушкилоти ҷомеа ҳамё гап намезананд ино бо худшон ай дину ай дунё хабардор нишон медиҳанд ба шумо мардуми тоҷик ҳамёро шумо аҳамиятие ки барои чӣ шумо иқа милло доре шумо иқа диндор шумо иқа одамои басавод доре ҳамео як бор ҳамин мушкили ҳамин ҷомеаро ҳамео як бор намегӯянд ай бадбахтии ҳамин миллат гап намезананд ҳамео як бор намегӯянд ки барои чӣ ҳамин миллати мо дарбадарай барои чӣ ҳамин миллати мо бадбахтай кори ё ҳамун таърифи ҳукумат ҳамун ба воситаи ё мардуми тоҷик ба воситаи ба ном муллоҳо ба ном тоҷикҳо шуморо ҳукумат контрол мена мардуми тоҷик ҳамун чизе ки ҳукумат мехоҳад чизе ки ҳамун клани эмомалӣ мехоҳад чизе ки давлат мехоҳад ба гӯши шумо мерасонанд ба воситаи ҳамин муллоҳо мардуми тоҷик ҳамёро шумо аҳамияти ҳамин гапшон фақат шукронаи давлат шукронаи президент шукронаи ҷаноб мегӯянд як бор ҳамин проблемаи шуморо ҳамё гап намезананд мардуми тоҷик анализ кунед аҳамиятии шумо мардуми тоҷик гапҳоу суханои ҳамёро худтон мефаҳмед ки ё муллоам нестанд ё диндорам нестанд ё актёранд ё ораторанд ё ҳамун пули ҳукуматам мегиранд шуморо ай ҳамин зиндагии хуб ё фақат ҳамин шуморо бояд контрол кунанд ин муллоҳо ки шумоам ҳамин шумоам бояд контрол кунанд ки шумоам дар бораи зиндагии хуб фикр накунед ина чӣ хел як мисолтон биёрам ба воситаи ҳамин ҳадисҳошон мисол ина шумо мардуми тоҷик мигранте ина муҳоҷире ина ҳамво ҳадисҳои дурӯғшона ба шумо мерасонанд чӣ хел ина ҳадисҳорам ба ҳамин замонаи шумо ба ҳамин замонаи современӣ бофта ҳамин шумо азбаски муҳоҷир ҳастед ин ҳамвоам мегӯянд ки ҳам муллоҳо ҳамун дар бораи саҳобаҳо дар бораи ҳамун пайғамбар мегӯянд ки аҳамияти ҳамун пайғамбарам мегӯянд ки ҳамун пайғамбарам муҳоҷир мешид ҳамун пайғамбарам ҳиҷрат мекард ҳамун саҳобаҳоам ҳиҷрат мекарданд мега ҳамуноам мушкилӣ доштанд мега ҳамуноам ҳалок мешиданд дар муҳоҷират ҳамуам айватан беватан мешиданд ин маънои ӯро дорад ки ҳамин ба воситаи дин шуморо контрол менанд ба воситаи дин ҳамун фикр ҳамун чизе ки ҳамун ҳукумат мехоҳад ба шумо мерасонанд ҳамё ё бояд шуморо контрол кунанд мардуми тоҷик шумо ҳамин дар ҳамин замона ба ҳамин ғуломиву ба ҳамин дарвадариву ба ҳамин бадбахтӣ бояд ба воситаи ҳамин суханои ҳамин муллоҳо бояд шумо ба ан ҳамин ғуломӣ бояд қаноат кунед бояд ба ҳамин чиз шумо бояд ризо бошед шуморо мехоҳанд ки фанду фиреб кунанд ҳамин муллоҳо
шуморо ай ҳамин зиндагии хуб дур кананд, шумо ба ҳамин ғуломӣ қаноат кунед, шумо бояд ба ҳамин ғуломӣ ризо бошед. Мардуми тоҷик фикри зиндагии хуба накунед. Мегӯянд ку мегӯянд ку шукрона кунед. Мардуми тоҷик аҳамият чие? Ҳамин қа шумо бадбахте, ҳамин қа шумо камбағале, ҳамин қа шумо дарбадаре. мегӯям бо шукрона кунед. Як бор намегӯянд ки барои чӣ ҳамин проблемаҳои дар байни ҷомеа, як бор намегӯянд ки чӣ хел ҳамин мушкилии ҳамин ҷомеаро ҳал кунем. як бор шуморо намегӯянд ки мард чие, як бор шуморо намегӯянд ҳамин муллоҳо ки зани марди шуморо дар хориҷа истифода мебаранд. тамоми намуд, тамоми миллатҳо ё дин надоранд мардуми тоҷик, ё номус надоранд. ҳаранги ҳамин ҳукумат ё ҳамин чизе мехоҳанд ҳукумат ҳамро ба шумо мерасонанд мардуми тоҷик, ё ба воситаи ҳадисҳои бардуруғ, ба воситаи суханҳои бофта мехоҳанд ки шуморо контрол кунанд. намехоҳанд ин муллоҳо ки шумо пешравӣ кунед, намехоҳанд ки шумо мард шед, намехоҳанд ки аз номуси худтон дифоъ кунед. мардуми тоҷик то вақте ки ҳамин муллоҳо шуморо контрол менанд, дар гӯштон лапша кашол менанд, шуморо ҳамун фреб менанд ба воситаи пропагандашу, ба воситаи ҳамун чизе ки ба ё ҳукумат мега, ё ҳамун чиза ба шумо мегӯянд, ё аз ҳукумат сум мегиранд, бо аз шумо сум ҷамъ менанд. ёро гӯш кардану ба гапи ё кардан мардуми тоҷик ин ахмақия. ин муллоҳо ҳамаш аки ин хел нестанд, не ки бисёрш 90% ҳамин хелай. ман ҳамаро дар назар надорам. бисёриш ҳукумата кор менам мардуми тоҷик. кори ба ном муллоҳо ба ном тоҷикон, мардуми тоҷик контроли шумо, муайян кардани ҳамун мардои ба нанги номуси ки дар ҳақиқат мусулмонанд ва фурӯхтани ҳамин хел ҷавонои ба ғайрат, ба номус, фурӯхтани ҳамин хел одамо ба ҳукумат. кори ино ҳамияи мардуми тоҷик. анализ кунем чӣ мегӯянд, чӣ мехоҳанд. ё худтон мефаҳмед, ё мардуми тоҷик аслан имонам, динам надоранд. одами мусулмон дар ҳамин вазъияте ки тоҷикистон ҳаст, ё агар ҳамин муллоҳои дар ҳақиқӣ мулло мебуданд, ё мегуфтанд ҳамин мушкили ҷомеа, ҳамин бадбахтии ҳамин миллата, дарбадарии ҳамин миллата, шармандагии ҳамин миллата, беномусии ҳамин миллата. ана ҳамино то вақте ки ҳамин одамо шуморо контрол менанд, то ҳамин вақте ки ҳамин ба ном муллоҳо дар ҳамин масҷидо, дар байни ҷомеа шуморо контрол менанд, шуморо фреб менанд, шуморо ҳамин фикр ҳамин то вақте ки ҳамин фикри ақидаи шуморо ё контрол менанд мардуми тоҷик, шумо пешравӣ наменед мардуми тоҷик. шумо бояд аз контроли ё бубурӯед, ё то вақте ки ба ном муллоҳо мардуми тоҷик шуморо ба воситаи дин ё дина бизнес кардагианд, ё диндорам нестанд, то вақте ки ё шуморо контрол менанд, шумо ягон пешравӣ наменед. ҳамин хел дар гӯштон мехонанд, фреб карда контролда шуморо мегиранд мардуми тоҷик. чистон
فکر کن تو چه خیل باید با تیلو برسی، چه خیل با زندگی خوب برسی. ببرویش ما مردمی توجیک ای کنترلی این ملاها بنا ملاها ای کنترلی ای پروپاگاندیستوی حکومتی انا همون وقت شما با زندگی خوب میرسه. анализ кунем, зинда бошем мардами тоҷик, мардами озодихоҳ.